Вазифа ки аст? Вазифа ки аст? Ту риштафед бар аз ҳасти ки тамом рӯз қисса бикунӣ. Ту олим ва мавлавӣ бар аз ҳасти ки тамом рӯз дар масоили ихтилофӣ гап бизанӣ. Имрӯз туро истеъмор, истеъмор дар кишварҳои арабӣ истиҳмор мегӯянд, яъне маркаб ва ҳайвонсозӣ. Телевизионаш авлоди туро машғул сохтанд ба корҳои зишт, ба хонданҳо, ва ту риштафед телевизион харидӣ ва ту падар телевизион пешрӯи аз ӯ мондӣ. Ва вақте ки хабарҳо меояд, қонуне сохта мешавад зидди қонуни Аллоҳ, сокит ҳастӣ. Ки сокит ан-ҳақ шайтони ахрас. Олиме ки дар бораи қонуне ки зидди Қуръон аст гап намезанад, шайтони гунг аст. Ту олим бояд гап бизанӣ, ту олим бояд садоятро баланд кунӣ, ту олим бояд ҷеғ бизанӣ. Ту риштафед.